Ardesa tamam. салому алайкум подписчикон ва тамошобини канали мо. Зинда бошед. Марҳамат бо дӯстои худ оғои Қурбони Сафарзод, Исоҷон Ҳакимов. мо мехоҳем ки ҳамирӯз як эфир кардисем ба хотири ғарибон, ба хотири бародарон, ба хотири омади иди модарон ба зудии 8 мардай таби шуморо болида бигардем. Марҳамат оғои Қурбон, чӣ гуфтанӣ дорӣ? Салому алайкум дӯстон, бародарон, подписчикон, махсусан мардуми ғариб. Подписчикои мо ҳамаш бародарони ғарибанд. Ноорумияи ҳозир дар Россия ва Украина аз ин балоҳо, аз ин офатҳо дар паноҳи азаматаш худованди карими шуморо нигаҳдор боша. Дар касбу кортон барака. Лайкҳоро монед, касе ки медура эфирода. Бе лайкҳои шумо мо сар намекунем. Алейкум ассалом, бародарони касе ки салом метинед, алейкум ассалом. Инами касе ки домада як лайкҳоро меҷиқад ба сар мекунем. Агар лайкҳо меҷиқад ахе бест. Зинда бошед. Настроение хуб беган гуфти бисо ба хотири шумо.
غریب ای همه قدر و به من عزیز برشینی غنی رسه به های تو را و دیدن چرا میزنی رفتی از پیش چپ گیرم اینو را